میخواستم که با ورزش روم و در این دهمان تالار نبود. البته امروز هر یک جوان، هر یک شخص میخواهد که با وطن خودش خدمت کند. من هم با واسطه شاگردان با تیار نمودن ورزشگران خوب میخواهم که در وطن خودم سهم خود را گذارم. сарҷамъ кардани як гурӯҳи мукаммал аз ҳисоби бачаҳои деҳот ки ба варзиш робитае надоштанд барои як мураббии ҷавон чандон осон набуд, вале садоқат ба роҳи интихоб кардаву тасмимҳои ҷиддӣ муҳаммад розиқовро ба ҳадафҳояш расонид. ӯ имрӯз фарзандони мардумро мардонагиву ҷасорат меомӯзонад. من زیاده از 10 سال می شود که با این نمود ورزش مشغول هستم. در این سالها در چندین مسابقه های داخلی بیرون از تاجیکستان شرکت نمودم. به نتیجه های نظررس نائل گردیدم. بعد از اون که از استادان صاحب تجربه تمام نازکی های این نمود ورزش را از خود نمودم، تصمیم گرفتم که نورسان و کودکان رشته کاراته کیوکوشینکای را می آموزانم. در دهه ما تالار ورزشی نبود و من نزد راهبریت مکتب رقم 66 شهرک نوآباد رفتم. با آنها گفتم که اگر اجازه دهید در این تالار مکتب یک گروه ورزشی کشایم و خواهشمندان را به مشق جلب کنم. آنها راضی شدند و طول 3 سال می شود که من با تیار نمودن شاگردان مشغول هستم. ҳамин тавр дар заминаи толори мактаби 66 шаҳраки навободи ноҳияи рӯдакӣ як сексияи риштаи карате киёкушинкай ба фаъолият оғоз кард ки дар муддати кӯтоҳ толор пур аз ташнагони ин риштаи варзиш шуд, вале ягон кор ба осонӣ ҳалли худро намеёбад, то оне ки кӯдакону наврасон аз ин риштаи варзиш огаҳ набуданд, чӣ тавр қадамҳои аввал гузошта шуд. албатта ҳамаи кор аввал душворӣ дорад. برای من هم روزهای اول دشوار بود، زیرا در منطقه ما کسی به این رشته ورزش مشغول نبود. باید من میفهمیدم که کاراته کیوکوشینکای چگونه ورزش است و با کدام اندازه به نورسان منفعت دارد. من با پدر و مادران همکاری کردم، از آنها خواهش کردم که فرزندان خود را به تالار روان کنند. و همین خیال آهسته آهسته شماره شاگردانم زیاد شد. حالا باشد زیاده از 30-40 نفر شاگرد دارم که هر روز با آنها تمرین میکنم. مردم این محله خیلی خرسند هستند که فرزندانشون در نزد خانه‌هایشون با ورزش مشغول میشوند. бале, мардуми маҳалла чаро хушҳол нашаванд? Фарзандон ба маркази ноҳия ва ё минтақаҳои дигар намераванду дар деҳаи худ ба тарбияи бадан машғул мешаванд. Иззатҳои Хоҷаева ки ба ҳайси омӯзгор солҳои зиёд ба тарбияи насли наврас машғул буд, ташкил ёфтани чунин толорҳоро муҳиму саривақтӣ медонад. تمام پدر و مادرانی که در اینجا هستند از به حالا خرسند هستند برای آنکه آن از کودکای 6 ساله سر کرده تا سن سالی که مثال گیم که آمده هستند 16 ساله هستند، آنها در اختیار آن با راضیگی پدر و مادر، با راضیگی یعنی خودشان آمده در اینجا مشق نموده ایستاده است. من هم همچون آموزگار، همچون مثال گوییم که والدین نبیره خودم که در صنف یکم میخواند 1 سال باز در همینجا اشتراک میکند. در مدت 1 سال در 3 یعنی مسابقه اشتراک نمود و 3 بار مدال ها قطعی آمد، دویم جای را اشغال کرد. من خرسند هستم. حالا فکر اندیشه دارم که با دویم نبیره هم را در همینجا گذارم. مطابق با نقشه ترتیب داده این مربی، تمرین‌ها در یک روز 3 مرتبه گذرانیده شده در هر بس گروه‌ها عوض می‌شوند. البته هر یک نمود ورزش قاعده‌های خاص خود را دارد.
яке аз қоидаи муҳими ин ришта дар он аст ки нафароне ки ба карате киёкушинкай шомил мешаванд бояд дар омӯзишу аз худ кардани қоидаву усулҳои он бодиққату сабур бошанд. бештари кӯдакону наврасоне ки дар ин толор машқ мекунанд дар зеҳнашон фақат як мақсад аст варзишгари хуб шудану баромад кардан дар арсаи ҷаҳон. ба фаъолият шурӯъ кардани ин толор орзуҳои наврасонро амалӣ кард. ман ба варзиш шавқу рағбати бисёр доштам ва ман аз телефон ин варзишҳоро тамошо мекардам ва ман мехостам ки ба варзиш равам ва дар ин деҳамон толор набуд ва аз вақте ки устода муҳаммад розиқов ин дастаро кушод ман дар он даста ду сол шуд ки машқ кардам истодам ва дар ин солҳо дар тоҷикистон ҷои сазовори ҷои якум дуюм ва сеюмро ишғол кардам ва 27 феврали 2022 ба мусобиқаи байналмилалии Узбекистон сафар кардем ва дар он ҷо ман нав омада будам ва дар он ҷо ман сазовори ҷои сеюм шудам ва ин аввалин маротиба буд ва ман боз мехоҳам ки дар ин мусобиқаҳои байналмилалӣ сазовори ҷои якум шавам. бояд гуфт ки муҳаммад розиқов имрӯзҳо яке аз варзишгари фаъоли федератсияи карате киёкушинкай ба ҳисоб рафта зери таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти ин федератсия қарор дорад. дар мусобиқаҳои шаҳриву ҷумҳуриявӣ маҳз муҳаммад намоишҳои варзиширо иҷро намуда маҳорати баланди худро нишон медиҳад. дар баробари оне ки ман ҳамчун мураббӣ ба шогирдон дарс медиҳам ман ҳоло ҷамъбаҳс накардам ман худам иштирок мекунам ва ҳамчун варзишгар дар мусобиқаҳои дохиливу берун аз кишвар иштирок мекунам. дар тӯли солҳое ки ман ҳамчун варзишгар фаъолият кардам дар ин солҳо ман чанд бор қаҳрамони тоҷикистон шудам. дар чемпионати осиё ҷои дуюмро ишғол кард. чуноне ки мебинед бештари тамрингирандагони ин толорро кӯдакону наврасон ташкил медиҳанд ва бо шӯру шавқ машқи бадан мекунанд. хуб аст ки онҳо дар чунин сину сол худро ба варзиш заданду барои ояндаи дурахшони хеш талош мекунанд. Акай ман дар ин толор машқ мекард, ман завқ кардам ки биёям ҳаминҷо, дар ҳаминҷо машқ кунам. 2 сол машқ мекунам, 5 та медал дорам, 1 та якум, 3 та дуюм, 1 та дига сеюм. ман ин рӯз машқи бисёртар мекунам ки кубик бигирам. ман хурсандам ки дар деҳаи мо инҷур зал ҳаст. ман дар инҷо 3 сол машқ мекунам. ман ин сол ба Узбекистон рафта ҷои сеюм ишғол кардам. ман мехоҳам ки дар дигар мусобиқаҳо ҷои якум гардам. барои он ки ман дар мусобиқаҳои дигар сазовори ҷои якум гардам бо устодам тайёрии хуб дида истодаем. барои дилхоҳ мураббӣ муҳимтар аз ҳама дастоварди хуби шогирд ба ҳисоб меравад ки дар ин ростон муҳаммад розиқов қадамҳои устувор гузоштааст. дастпараварони ӯ бо иштирокашон дар мусобиқаҳои дохилӣ натиҷаҳои назаррас нишон дода кӯшиш мекунанд ки ҳамеша дар сафи аввал қарор мегиранд. имрӯз дар миёни мураббиёни соҳибтаҷрибаи риштаи карате киёкушинкай ин мураббии ҷавон мавқеи муайян дошта кӯшиш мекунад ки ҳамеша рақобатпазир бошад. соли 2022 барои муҳаммад ва шогирдонаш хуб оғоз шуд. онҳо дар оғози сол ба як мусобиқаи байналмилалӣ ба ҷумҳурии Узбекистон сафар намуданд ки бо натиҷаҳои назаррас ба ватан баргаштанд. ба ғайр аз мусобиқаҳои дохилӣ инчунин мо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ
низ иштирок доштем. Аз ҷумла дар Узбекистон иштирок доштем ки дар онҷо дастпарварони ман 1 медали нуқра, 3 медали биринҷиро соҳиб шуданд. ҳар як мураббӣ мехоҳад ки натиҷаи шогирдонаш хуб бошад. ман ҳам ин рӯзҳо кӯшиш карда истодам ки шогирдони хуб омода кунам ва ба чемпионатҳои ҷаҳон сафарбар кунам. Мақсади ягонаи ман аз чемпионати ҷаҳон ин як натиҷа ба даст овардан аст. барои ман мо дорем чанд шогирдоне ки маҳоратҳои хуб доранд. агар мо бо онҳо беҳтар кор кунем, боварӣ дорем ки муваффақ мешаванд. рӯзҳои аввали фаъолият ин толор шароити чандон хуб надоштааст ва ба оҳистагӣ муҳит ва фазои толор дигаргун шуда, гилами варзишӣ ва лавозимоти лозима аз ҷониби ин мураббии ҷавон барои шогирдон дастрас гардид, ки ин раванд падару модарони варзишгаронро хушҳол кард. فقط در درس‌های ورزشی یعنی تربیت جسمانی اشتراک می‌کردم. با غیر از همون کرژاک‌ها بودن، در کرژاک‌ها در هفته یک بار اشتراک می‌کردن و آنها پدر و مادران بای می‌کردن، طلب می‌کردن که همین خیلی باشد، اما با همین وابسته همین خیلی متخصص نبود گوییم که می‌شود. برای اینکه خود همون متخصص از همین جا برآمد، گویا که فرزند ماست، ما احبای خرسند هستیم. ёдовар мешавем ки имрӯз дар қаламрави тоҷикистон зиёда аз 2000 кӯдакону наврасон ва ҷавонон ба сабки карате киёкушинкай пайвастагӣ доранд, ки дар мусобиқаҳои дохилӣ рақобатпазирӣ дида мешавад. бинобар иттилои намояндагони карате киёкушинкай, маҳз ташкил ёфтани клубу гурӯҳи алоҳида дар манотиқи кишвар ба рушду пешрафт ва оммавияти ин намуд заминаи хуб гузоштааст. дар як гӯшаи толор нишону ҷоизаҳо ва ифтихорномаву дигар дастовардҳои дастпарварони ин мураббӣ гузошта шуда буд, ки дар ин миён медалҳои гуногун аз мусобиқаҳои осиёӣ низ ба назар мерасиданд. амакнун имрӯз талошҳо барои натиҷаҳои бузургтар аст. ман бо шогирдонам дар мусобиқаҳои байналмилалӣ танҳо дар Узбекистон иштирок кардем. мақсади ман ҳамин аст ки бо ҳамроҳии шогирдон дар мусобиқаҳои ҷаҳонӣ парчами азизамонро баланд бардорем. барои ин мо тамоми кӯшиши худамонро ба харҷ медиҳем ва кӯшиш мекунем ки ба мақсади худ бирасем. чун болотар ҳам ишора шуд, ташкили гурӯҳҳои варзиш дар деҳот муҳиму саривақтӣ буда, имкони хуби ба воя расидани варзишгарони муваффақ ба миён меояд. ҳар волидайне ки сухан мегуфт, такрор ба такрор аз манфиати чунин иқдомҳо ибрози назар мекард. агар вобаста ба шароит ҳарф занем, маълум аст ки дар сурати набудани чунин сексияҳои варзишӣ дар деҳотҳо на ҳамаи наврасон имкони ба марказҳои шаҳру ноҳияҳо рафтаву тамрин карданро доранд. аз ҳамин хотир чӣ қадаре ки шумораи маконҳои тамринӣ бештар шаванд, ҳамон қадар наврасони рӯсто ба варзиш рӯ меоранд. фарзандоне буданд, бачаҳое буданд ки мерафтанд дар баъзе дигар
намудҳои варзишӣ иштирок мекарданд, дигар ҷо мерафтанд, дар ҳамин мактабҳои ҳамҷо машғулият мегузаронанд. Инҷо ҳам майдончаи спортии мактаб ҳаст, хеле дарсҳои варзиши ҳаминҷода мекарданд. ҳамин бисёртар футбол, волейбол, ҳамин хеле чизо буд. Ин одам худаш ки вақташ ҳамин машқ кардагӣ буд, бисёр дар дигар ҷо ҳам ки иштирок кардагӣ буд, омада хай иқдом гирифт, дид ҳамин хеле ки талабгорон, ҳамин бачаҳои ҳавасманд ки бисёр аст, ин одам ки вобастагӣ дорад ки ҳамин корҳода ҳавасманд бошад, биёянд ки баъд ҳамина ки дастгирӣ карданд, инҷо волидайно дастгирӣ карданд, маъмурияти мактаб дастгирӣ кард, муаллимо дастгирӣ карданд, ҳамаи бачаҳо худаш ҷавон аст ҳозир. Ира ки дастгирӣ карданд, ташкил кард, беҳад кори худ шуд. чанде қабл бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар қасри тенниси пойтахт мусобиқаи кушоди осиёи марказӣ оид ба яккарбаи шарқӣ карате киёкушинкай баргузор гардид. Мусобиқаи мазкур бо ташаббуси Федератсияи карате киёкушинкаи ҷумҳурӣ ташкилу роҳандозӣ шуд. сабқат бо мақсади пайдо намудани чеҳраҳои нав, такмил ва ташаккул бахшидан ба дараҷаи варзишгарии онон ва дар ин замина созмон додани узви мунтахаби Тоҷикистон ташкил гардид. беш аз 200 нафар варзишгаронро аз Федератсияи Русия, ҷумҳуриҳои Қазоқистону Узбекистон, Эрон ва Тоҷикистон ҷамъ овард. Ёдовар мешавем ки пайваста гузарондани мусобиқаҳо имкон медиҳад то варзишгар дараҷаи тахассусии хешро такмил бидиҳад. Аз ин ҷост ки яке аз масъалаҳои барномаи қабул гардидани ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бобати инкишоф додани навъҳои мухталифи варзиш ин ташкил ва баргузории мусобиқот аст. илова бар ин баргузории чунин мусобиқа ба дараҷаи тахассусии доварон низ мусоидат мекунад. дар сабқати осиёи марказӣ Муҳаммад Розиқов ҳам ба ҳайси довар фаъолият намуду ҳунарнамоии каратекоронро натиҷагирӣ менамуд. мафсуф ба сабқати осиёи марказӣ шогирдонашро хуб омода намудааст. дар мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ дошта 12 шогирдаш иштирок намуд. дар натиҷа дастаи рӯдакӣ соҳиби 3 ҷойи аввал ва 2 нишони нуқра гардид. медалҳои тилло ба Аъзам Ҷаборов, Ёқуб Абдуллоев ва Билол Розиқзода мутааллиқ аст. мураббии ҷавон дар оянда мақсад дорад ки бо гузаронидани ҳамоишҳои дастаҷамъӣ шогирдонро ба мусобиқаҳои минбаъда ҳаматарафа омода намояд. зеро дар соли равон иштироки варзишгарони ватанӣ дар мусобиқаҳои осиёиву ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ дар назар аст. дар ин мусобиқаи осиёи марказӣ оид ба карате киёкушинкай мо бо ҳамроҳии шогирдон дар ин ҷо ҳозир ҳастем. ин дафъа шогирдони ман беҳад ҳунарҳои хуб нишон додаистанд ва мо боз мақсади ягонаи мо ин аст ки бо ҳамроҳии шогирдон баъди ин мусобиқа ба чемпионатҳои ҷаҳон сафарбар шавем, парчами азизамонро баланд бардорем. мо хеле хурсанд ҳастем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ин гуна чемпионати Осиё дар сатҳи хеле баланд гузашта истодааст. муҳаммад Розиқов ба ҳайси варзишгар низ имрӯз фаъолият дорад, вале ӯ зиёдтар мехоҳад ки самараи заҳмату меҳнатҳояшро аз шогирдон бинад. ба ҳамин хотир бо азми фатҳи қуллаҳои баландтари варзиш тамринҳоро ҳамарӯза ба роҳ мемонад. бо ҳамин шурӯъшавқ ба меҳнату тамринҳои доимӣ умед аст ки варзишгарони ин толор аз сабқатҳои ҷаҳонӣ натиҷаи арзанда ба даст меоранд. ба онҳо барор мехоҳем.